салому алейкум. Ба ҳамаи одаме ки моро тамошо мекунед, нигоҳ кунед, ҷойи хеле либосҳои куртаву платияи атласӣ адраси омагем баъзе фасон. Нархи навоша ҳозир ҳамаша аялао мегум, нигоҳ кунед, ай ина ё ҳастан размер ай 50 то 56 ҳаст. Нархи 120 сомонӣ бо арзон мешавад агар бисёртар гиред. Курта почаҳай баъзе фасонай, нигоҳ кунед. Тахтро нишон медиҳам, остеш нехелай. Вазебаки фасон. Доставка любой ҷо мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Маъқули дилтона просто скриншот карда равон кунед. Ай боро любой ҷо доставка доред. Меёфтед. Пахшван. Боёшам. Ишман меёфтед. Ишман меёфтед. Баъзе бакои фасон ҳастанд. Бо ина хеле намуд моделҳо ҳастанд. Ё платион размери большимерка ҳаста. Ай 52 то 62 мешавад, апа. Меёфтед. Вазеби фасон нархи ё 120 сомонӣ бо арзон мешавад агар бисёр гирен ё бе почан ё платияи холиян. Яке размерои большимерка любой ҷо доставка мекунем. Ана кадахтаро ҷа ҳамаи борора ҷобаҷо кардам. Нигоҳ кунед ки чихе хушруван. Ҳама чиш качество дора. Агар бекачество боша, заказ намкунад духтаро. Нигоҳ кунед ки ай ина медетскиё сета бугим чия? Комплект подарка. Ҳозир дар иҷа бо да видео мекунам комплект мебинед духтаро. Ина шампуна набинка. Ай серия ботаника. Шампун балзам дора, шампуни бо бе балзам шам ҳаст дранаш. Чихе ки махбуб бай. Ина меҷа бе хат хушран шампунро бинед. Ино ай серия салона. Ба исар тамиш хушбе мекунед ай салона обермади. Баъд ин духтаро қадида дарантои бинфич ям шарикви. Рексонаҳо. Ино барои бӯи тайкаш арақ шагум каданай. Ҳам барои бушагум кадан, ҳам барои арақ шагум кадан. Ана иҷа боша ай серияи пуртужу, ҳам гели душа, ҳам духиш. Иҷа боша духияи конфетак. Ина иҷа расшоскови детский духтаро. Томада спрейшай. Боша палатка мисал барои сар. Мой сар тамай пешони дадирнаш тақафаш тык надора. Ана ай собун боша. И ай чия? Ай эйванай духтаро. Як дона бахна заказ кадам кучи хеле. Иш боша собуной. Ай глиса парк. Ина духтаро не зубной пастода гап нестан. Лечебни ай дамдона ай хунрави. Ай воспаление ҳамаша соз мекунад, ай ҳамаи чӣ лечение мекунад. Ина духтаро қад мед ки заказ карданӣ метунӣ, баъди дипар заказ кунем. Ҳамаи чӣ рост ай компания меояд. Баъд не хелиҳо ҳам ҳастанд. Ё размери майдан ё хай 10 сомонӣ падрастковӣ. 10 сомонӣ ё поча. Ҳама ё поча. Размери падрастковиянд. Ана ай бологиро ҳам як бори дига нигоҳ кунед. Аям 120 ма 110 сомон ё ба курта почаи ам хеле ақибгир нишон додагиам. 50 то 56 размер ҳаст, не баъзе баки фасон. Любой ҷо доставка мекунем. Ди расетка ай дорад. Баъзе фасонам. Любой ҷо доставка мекунем. Бо ина хеле моделҳо ҳастанд, моделҳои курта почаи большимерка ҳастанд. То размери 62 мешавад. Нигоҳ кунед, полностью большимерка, расеткаш чанд намуд ҳастанд. Нархи 150 сомонӣ бо арзон мешавад. Ҳамин ду дона зиёд гирифтем, нарх оптим мешавад автоматик. Любой ҷо доставка мекунем. Барои заказ кардан маъқули дилтон ина хеле пеш бурда якта скриншот мекунед. Нам фарз кардем немишмода махфуа. Як дона скриншот карда мо даромад мекунем. Мо бор любой ҷо доставка мекунем. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мешавад. Ина хулоси гап. Як хеле муҳрадорро ҳам ҳастанд, ё 130 сомониянд, 120 метем. Кунед баъзе фасон. Размеро ҳам размеро? Ай 48 50 52 тоқа. Хеле муҳрадора ки фасон пеш бараш. Ба почашон апа. Остинашон ҳам муҳра доранд. Ина бинед, холни остинаш муҳра заги. Баъзе бихушур. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. 2 4 5 5 намуд расетка дорам. Барои заказ кардан номеромон дар роя кунам. Да бологи чӣ апа ҷон нахай атласиёи пешино? Шоё ҳамин 4 размера. 4 размера? Ҳамин 4 размера ё? Ё. Бологи хоб акин. Значит нархи ба 120 сомонӣ. Любой ҷо доставка мешавад. Россия, Тоҷикистон бе проблема. 4 расетка як гол ҳаст. Ба почаш ба ҳамаи чиз доставка ҳам ҳаст.